ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Rush TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навбаро боз 12 мошини нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошини арзон нархҳои дастрас ки аз 6-7 ҳазор сомон сар мешаванд. ҳастад Toyota Corolla, Toyota Mark II, Nexi сечкаҳо, мошинаи советскӣ ва Opel Hatchback, Daewoo Leganze ва Opel-ои дигар намудам аст бадрун ки ҳамашон бо нархҳои арзон ҷудо карда пешкаштон мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед ба дрон, инам хеле сурат маълумот ҷойда кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 130 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, лайкото нагузорем ва навора падисаш кунем. марамат рафте. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи ба дрон Daewoo Nexi ҳастае ки соли 1996 бензин газ ардаш кор мекунад. мотораш мега простой 6 литра, коробкаш механика, системаи мошин мегад находу. мошин 4 диска, 4 балонаи нава мегад пачка соҳибшон, салоншам тоза, электропакет, родной краска, задаги пушдаги надорад. ҳолати мошин мегад беҳтер мега ба дрон, хадавои шамкадаги ҳастаи ягом расход надорад. магнитофон ҳама ҷош кор мекунад мегад срочно мефурӯшад бо нархи 18000 сомонӣ. бо арзонтар кадан метавонед мегад мошинчаи тенҷа мегад хелаки дасти як одамда гаштагиае. ин мошин бадан дар шаҳри Регарда Турсунзодада қарор дорад. 18000 сомонӣ мегад арзонтар мешавад. мошин мегад тоқ суми холӣ мегад, яъне алиш намешавад. ҳуҷҷатам дорам мегад ҳамаш 100%. фақат мошина мегири газ мети балон нав хадавои кадаги ҳуҷҷат 100%. ҳамаш беҳтарина мегад соҳибшон. ина рақамо мегафоншон кор мекунад. аз ҳамин рақамо бештар маълумотша занг зада пурсед, арзон мекунад. дӯстони азиз, агар шумо дар охари мошинаи майда, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, шумо ҳам хеле сурати маълумот шуда ки мо фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона монед дариқ надорем ва навора падлисаш кунем. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка, светои сафед, соли 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин 4 диска, 4 балонаи 80%, салон тоза, электропакет, старт-стоп. мошин мегад дарош мегад пулткати ҳуй мешавад. мошин мегад 100% ягон кам будиша нагуфтам. чӣ маълумоте ки набошад бо аз соҳибашон пурсида мегиред. ҳама ҷош мегад заводское кор мекунад. мошин бадрон вариантҳои алиша дорад. ягон BMW 5 бошад мегад алиш мекунем, дигаша мегад маслиҳат мекунем. кадоми агар ки мегад сумкати мехарад, нархи мошин мегад 37000 сомонӣ аст. бо арзонтар ам мешад. ин мошин мегад дар шаҳри Исфарада қарор дорад. 4 диска, балон, салон тоза, ҳамаш находу. рақамошон рақамо вавилон аст кор мекунад. маълумотои пурра ва 100% аз рақамошон мегирин. агар шумо ягон дигар хена мошин хар бошед, баъдон дар комментари нависед ки кадом марка мошин ба шумо дар кора пурра карда нависед. мо агар ки ёфтем албатта видео карда пешкаштон мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон Opel Hatchback ҳастае ки намхали светои кабуд, соли 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега простой 6 литра, коробкаш механика, системаи мошин мегад находу ба дрон. 4 диска, 4 балонаи 80%, як сола ҳуҷҷатам дорад. магнитофон, салон ҳамаш тоза. мошин мегад находа, срочно мегад пул дар кора, ба ҳамин хотир мефурӯшем. одамое ки намехӯрад мегад илтимос кардага пешакӣ ки беҳуда мегад занг назада мегад одами коргаре, мисол нороҳат накунад. фақат одамони коргар, яъне ки харидор. як сола ҳуҷҷат, балон ҳамаш 100%. нархи мошина мегад 25 та гуфтасем, бо арзонтар мешавад. ин мошин мегад дар шаҳри Кулов қарор дорад. люкам дорад. мошин мегад находу аз 25 та ба дрон муомилаш дар назди капоти мошин. хай агар кадоми шумо маъқул буда рақамошо нависагаста маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамо поён буда мегирин. хонаҳай, заминаи мошина чизе ки дошта боша шумо агар бароям хеле реклама кардан метавонед ки сурат маълумотшо гирифта роӣ кунем. мо инам хеле эълонда рекламада албатта мегузорем. чорум мошини фурӯшӣ ҳастаи ба дрон ҳастаи Opel Vectra A ҳастае ки светои сафед, соли 1989 ҳастае ки бензин газ ҳардаш ҳастаи ба дрон, не ки ҷои бензин газ мегад вайронае, тоқа гази холӣ. мотор мега 6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. ҳолати мошин ба дрон мегад миёнае. як сола ҳуҷҷат дорад мега мошин хай камтар
расход дора мегӯяд ки ба ҳамин хотир мегӯяд арзон мефурӯша мегӯяд срочно сум дар кура. Кадоми ҳамин мошина успед кард мегӯяд мисол нархи яъне ки вообще як беҳад нархи арзона бадрон 6000 сомонӣ. Агар ки шумо успед кардани мошин дар шаҳри Хуҷанд Бӯстония яксола ҳуҷҷат хай камтар расход дора хи бисёр ҷош пақqa шудагӣ хай дора ва ахе краскошам хай чӣ хеле ки дар навори дидесен айхе мошин мега нахадо хай камтар расход дора бо ҳамира мега ягон сум муомила мекард дар шаҳри Хуҷанд Бӯстонӣ 6000 сомонӣ маърамат рақамошон аст тисел дигар маълумоти пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирем. Панҷум мошини фурӯшӣ аз Бадрон ҳастай мошинои советский ҳастай ки ВАЗ 2109 светои сафед соли болиёшаш 1997 бензини холӣ мотори 1.4 литр коробкаш простой механикай. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин Бадрон 4 диска 4 балонаи 60% салоншам тоза магнитофон ҳамаш 100% мега хай камбудиша нагуфтане ки амин баъзе маълумотои пурраш нестай ки масалан нашуд хадавой ҳуҷҷат задаги пуштагӣ чизо ягон чи гуфтагӣ неста барои ҳамин кадомитон мехарен як бор дига аниқ нага шумода маъқул боша. Нархи мошин Бадрон 7000 сомонӣ аст ки бо арзонтар мешавад. Ин мошин мега дар ноҳияи Ашда қарор дорад. 7000 сомонӣ савдо ҳам дорад срочно мегӯяд пул дар кора соҳибшон ҳамин хел гуфта. Рақамои телефоншон тисел кор мекард маълумот дига маълумоти пурраша занг зада гирем. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Hyundai Starex аст ки мошинои мусофиркаш ҳам газ ҳам бензин кади ҳозир ҳамаша мефаҳмонем. Соли бароишаш 2000 сола ки Бадрон сидушӯрӣ мегӯяд газ бензине барое ки мотори газел мегӯяд часпондагием соҳибшоне ки мотори газел мегӯяд ҳам бензин газ ане кор мекунад. Коробкаш механика 4 диска Бадрон ҳастай ки 4 диска ва 4 балонаи 60% дорад мегӯяд соҳибшон. Мошин мегӯяд срочно мефурӯшад бо нархи арзон 15000 сомонӣ. Инашам нашуд ҳуҷҷат хадавои задаги пуштагӣ ягон камбудиша нагуфтем барои ҳамин хай бо аниқ дагирем барое ки бисёр маълумотош неста. Мошин силиш қимат арзон мотор мега ай газела мега соҳибшон ҳамин хел гуфтиян. Мошин дар шаҳри Душанбе 15000 сомонӣ рақамошон мегафон аст кор мекард маълумоти пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамо занг зада пурсем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст Бадрон ҳастай Opel Astra F ҳастай ки дар кузофи караван светои намхелӣ шоколадни Opel караван Бадрон. соли бароишаш 1997 ҳастай ки бензин газ зардаш кор мекард моторош 1.6 литри простой коробкаш механикай саистани мошин мега нахаду. Мошин Бадрон кондитсионераш мегӯяд кор мекунад дора печка 100% ва 4 балонаи 60-70% Бадрон срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 27000 сомонӣ. Агар мега ягон камбудӣ ёфта мегӯяд яъне ки минус мекуне мега расходша минус мекуне мега соҳибшон мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ 97 сол кондитсионер печка салон тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. Нархи мошин 27000 сомонӣ Бадрон. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. Ина шумо чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки инам хеле каравонмонем баъри шумо омода кард ва номерошам транзитай нахадо мега соҳибшон маърамат занг зада бештар маълумот шагирем. Фақат хоҳиш дорем ки лайкотон фаромӯш накунем монен навора падилсаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон ҳастай Daewoo Leganzi ҳастай ки светои сафед соли бароишаш 1997 бензин газ ҳардаш ҳастай. мотор мега 1.8 литре коробкаш механикай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бадрон хай балон соза мега 4 диска салоншам тоза мошин мега нахадо не ки рости гапа гӯем ин мошина маълумотош хела камай барои ҳамин кадомитон агар харидор бошен бо қадишон хай чақчақ кунед агар ки шумо харидор бошен ҳамин мошина. нархи мошин мега 12000 сомонӣ аст. камтар дига мега муомила мекунем не ки одамоне ки мега мисолам хали мошин намехаранд беҳуда занг назананд. ин мошин Бадрон дар ноҳияи Данғара қарор дорад рақамошон мегафон аст. фақат одамони харидор мега беҳуда мегад нороҳат накунанд хай соҳибшон чизе гуфта мо ҳамаро ба шумо пешкаш кардем фақат одамони харидор маърамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон ВАЗ 2107 ҳастай ки мошинои советский молодёж низ соли бароишаш 2002 сола ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотор мега простой 1.6 литре коробкаш механикай ҳолати мошин мегад беҳтарин Бадрон. мошин 4 балонаи 60% салон тоза хоб дискаҳои худаш мошин мегад 100% хай камбудиша нагуфтян срочно мегад сум дар кора мега ба ҳамин хотир мегад мефурӯшем арзон када метия мега соҳибшон. нархи мошина Бадрон 9000 сомонӣ гуфтасам бо ҳамира мега дар пеши капоти мошин арзон када метия мега срочно пул дар кора
алиш намеша тоқа вариантои сум бениҳоят мега зарола мехе соҳибшон навистиам. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ расвети раднои сафед 9000 сомонӣ арзон мешавад. рақамҳои тиселшон кор мекунад. кадоми шумо ки маъқул карда бошед харидор бошед мараман занг занед. шумо дам агар хали рекламаҳо хона замин квартира чизе ки набошад инам хел роя кунед фурӯшда мегузоред лайкро фаромӯш накунед навора позитсияш кунед. мошини фурӯши навбатӣ аз Сайбадрон Toyota Corolla аст ки светои сафед соли 2006 2005 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор мега прасто 1.5 литр коробкаш автомата системи мошин мегад бениҳоят тоза. мошин бадрон мегад ягон камбудӣ надорад. баллон нав ҳуҷҷат дорад. кондитсионер электропакет мошина фақат мегири газ мет яъне ки бе тарифа мега мошин мега 100% кадоме ки наличи мехара омада бинад. нархи мошина мега 68 та гуфтасем бисёри бад не камтари дига мега муомила мекунед танҳо дар назди капоти мошин ба телефон мега савдо накунед. 4 диска 4 блонои нав кондитсионер электропакет раднои краска маҳамаш магнитофон кор мекунад. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 68 000 сомонӣ камтари дига муомила дорад. рақамошро мегафон аст одамони харидори конкретна занг занед не ки мегад ба телефон савдо накунед мега соҳибшон ҳамин хел илтимос карданд ки одами коргарам одамони харидори аниқ мега соҳибшон. хай бо дига маълумота бинед. мошини фурӯши навбатӣ аз Сайбадрон ҳаста Daiwo Nexia аст бояд дига инам хели свето бадрон соли 2006 1995 аст ки сӯзишфурӯши мегад бензини холӣ мотор 6 литр простой коробка механика системи мошин мега нахаду. мошин бадрон мегад германска мега соҳибшон ABS ам дорад ва мегад мисол ягон мошинаи советски ам боша мегад алиш мекунем. камбуди мошин мега фақат ам як краска мега як краскаш мекунем дига 100% баллон средни диска салоншам тоза не ки документош тамом шуда гаста. мошин мегад дар хона мега дар воздух хоба мегад омада бинем. нархи мошин мега 9500 сомонӣ аст бо арзонтар ам мешавад. ин мошин дар территорияи Душанбе Бадрон ё ки ба ягон мошинаи мисол советски алиш мекунем мега соҳибшон. хай бо дига маълумота гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз Сайбадрон ҳаст Toyota Mark II аст ки соли 2006 1998 Бадрон бензин газ ардаш кор мекунад. моторш мега 2 литр коробкаш автомата системи мошин мега нахаду чихеле ки дар навор дидестен чизере ки мега дар навор мебинем мошин мега инам хели сайзди не камбуди ҳаста неста дар навор амаш маълума. мотор мегад беҳтарин хадавои кадаги коробка 100% мошин мега дар Душанбе мегад омада фора мегад бине тарафои ҳазрати Мавлоно ва тарафои гаснисаи вахшта мегад ҳаминҷода мегад мошин ҳар рӯз ҳамин территория мегад соҳибшон. хоб мошин электропакет кондитсионер 4 диска баллон шамсуд аста мошин мега нахаду хай дар навор маълума. нархи мошин мега 27 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад. ин мошин дар Душанбе ҳамин тарафои ҳазрати Мавлоно бо арзон ам мешавад не ки ба телефон мега илтимос савдо нарх накунем омада мега аз пеш бинем ягон сум муомила мекунем. ин рақамошо тисел кор мекунад дига маълумоти пураша аз ҳамин рақамо тиселшон занг зада мепурсед марамат. дӯстони назик шумо дар хали мошини майдаи боркашаи хонаи заминаи квартираи чизе ки барои фурӯхтан дошта боше инам хел сурат маълумотша гирифта роя кунем мо фурӯшта мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯши мо то видеои оянда.